дуруд ба ёкаки шумо дӯстони гиромиқадр мухлисони барномаи лазиз бо Отахони Аловдин. Санаи тасвирӣ умуман омезиши рангҳо ин худ як зебогӣ аст ва нафаре ки умуман зане ки бонуе ки ба ин касб ба ин равия машғул аст боз ӯро чӣ кор мекунад боз шахсро зеботар мегардонад ва имрӯз дар меҳмонии барномаи мо мусаввир рассом Таъмина Исҳоқова хуш омадед ба барномаи лазиз. саломат бошед ки даъвати моро пазируфтед. ташаккури зиёд. Ассалому алайкум. Ман хеле хурсанд ҳастам ки шумо мана таклиф кардед. Саломат бошед. Аз аввал узр мепурсам. Ман забони тоҷикиро на он қадар тамоман бисёр нақс гап намезанам. Агар ягон калимаи урусӣ ҳам гузарад зарания ҳеҷ гап не. Медонед аз ҳамин сабаб бисёр нафарҳо коргардонҳо масалан ҳунармандон умуман рассомон бо ин забон ҳам бисёр суҳбат мекунанд аз сабаби ки бисёр мавзӯъҳо теорияҳо назарияҳо тарҷума ҳоло нашудаанд. аз ҳамин сабаб ҳеҷ гап надорад фикр мекунам. бале. хуб ман ба шумо як пешниҳод дорам дар барномаи имрӯза. Як мехоҳам ки чун шумо машғул ҳастед ба ҳунари расмкашӣ яъне санъати тасвирӣ умуман гирем агар мехоҳам ки шумо ба ман фармон диҳед масалан ту ин кора кун ин кора кун ин кора кун ман ҳамаи корро иҷро мекунам. ҳама чӣ хеле ки шумо гӯед ман ҳамаша ба сомон мерасонам то ҷое ки метавонам ва албатта ки шумо метавонед ки гӯед ки ина дуруст кард ина дуруст. ва як пешниҳод дорам шумо ба ман фармон диҳед ки ман кадом хӯрокро пазам чӣ кор кунам ва шумо аз паи яъне расм кашед мо аллакай омода карда мондаем. ҳозир инҷо холӣ аст бинандагони азиз ва то охири барнома Таъмина Исҳоқова дар инҷо расм мекашанд. бале. шумо чӣ мегӯед ин пешниҳод чӣ хел аст? беҳтарин. чӣ хӯрок омода мекунем имрӯз ҳамроҳ? яъне ки гуфтем шумо расм мекашеду ман хӯрок омода мекунам. албатта шумо мегӯед ки кадом корро иҷро кунам. мо ҳамирӯз хуб пироги туркӣ мепазем. бюрек номи ҳамон пирог бюрек. бюрек ном дорад. бюрек ном дорад. хуб кадом маҳсулотҳо ба мо лозим мешавад мебинам? ба мо слоёна теста лозим мешавад. мо тайёраша гирифтем барои он ки корамон камакак тезтар тамом шавад. гӯшти қима, гӯшти қима, картошка и як дона пиёз. як дона пиёз барои начинкаи пирог. бале яъне як дона пиёз, картошка, гӯшти қима, тухм барои смазкаи болош. барои болош аллакай хамираи тайёр. хамираи тайёр яъне варақин. фикр мекунам ки аз ӯдаи кор мебароям. ҳозир мо фарш тайёр мекунем. дар аввал қима қима, картошка як чоркунҷаи майда реза мекунем и пиёзам тоже чоркунҷаи майда реза кардем. пиёзро чоркунҷаи майда бинандагони азиз. ин барои фарши болои яъне пирог. ман нишон диҳам. шумо ба ман нишон медиҳед. ба мо бинандагони азиз як то тахтача лозим аст. ман аз рӯи одат ду то баровардам. хуб ман фаҳмидам. бале бисёр майда. марҳамат ба шумо муваффақият дар кашидани расм ва ба ман ҳам бинандагони азиз муваффақият дар омода кардани хӯрок. саломат бошед. ташаккур. тамом сар хуб оғоз кунем. хуб чӣ хеле ки гуфтанд чор кунҷаи майда ҳак бинандагони азиз реза кардан лозим. ва фикр мекунам ки бисёр ҳам хӯроки шомам буда метавонад ҳам хӯроки нисфи рӯзиам шуда метавонад. хуб чӣ хел аст ба шумо қулай аст ҷой? бале. биёед оғоз кунем аз суоле ки анъанавӣ аст дар барномаи мо. яъне аз куҷо буд меҳр дар дили шумо шавқ ба ин касб ба касби санъати тасвирӣ яъне расмкашӣ? падари ман архитектурния тамом кардагӣ буданд. инженер муҳандис яъне? бале. модарам модельер буданд. соответственно ман вақте ки майда будам ҳамаи ҳамин чизоя дида калон шудам. яъне дар ҳамин муҳите ки ба ӯ расидед ки муҳити фарҳангӣ яъне? бале. бо ман хелоам ман завқ доштам ки манам
ба расм мактаби расмкашӣ бале рассомӣ ман вақти мактаб мехондам постоянно стараться мекардам ки ҳама конкурсҳо ба иштирок кунам ягон конкурси ягон сен газетаи расмӣ ин чизо ба постоянно мушкил будам баъд вақте ки мактаба тамом мекунам коллеҷи расомӣ ба дохил мешавам соли яъне баъд аз хатми мактаб буд коллеҷ ба коллеҷ бале аввал бояд аз синфи 9 нест не аз синфи 11 падару модар чӣ гуфтанд гуфтанд марҳамат бале поддержка карданд гуфтанд дастгирӣ карданд бале дастгирӣ кардану коллеҷи расомӣ дохил мешавам соли 2006 дар он ҷо таҳсил мекунеду дар аввал масалан ба коллеҷ дохил шудан чӣ набуд мисол расмкашӣ ба шумо душвор буд душворӣ меовард ё ин ки пеш расм мекашидед пеш расм мекашидам баъд фаҳмидам ки ин расмон нодуруст буданд вақте ки коллеҷ дохил шудам уже фаҳмидам ки ин бисёр вай дорад қонун дорад баъди коллеҷ тамом кардан уже ҳама қонунҳою нозукиҳоя ба худ карда уже расмон уровни расм уже дигар шуд беҳтарин медонед мехоҳам пурсам ин чӣ гуна аст мисол чӣ фарқият дорад вақте ки расм кашиму ва мисол ҳамун нозукиҳое ки гуфтед чӣ фарқият дошт аз расм кашидани худатону ва баъд аз дохил шудан вақте ки тамоми нозукиҳояшро фаҳмидед тамоми қонуну қоидаашро фаҳмидед чӣ гуна аст чӣ фарқият аст умуман фарқ мекардагӣ шуд пеш на перспектива медонистем чист на портрета наметонистем кашидан ҳамон чизе ки мебинӣ мекашӣ тамом бе ягон қонуну бе ягон медонед ҳамеша ҳамин хел ҳаст ки мисол рассом ягон маротибае шудааст ки мисол дар берун бошад ё ки дар ҷои кор ё ки дар куҷо ягон расми хуб ё ягон макони хуб дидеду ҳамон чиз дар хотираи шумо монад ва хоҳед ки ҳамон чиза шумо тасвир кунед шудааст ягон маротиба да постоянно мо ҳамхел мебинем аввал дар хотир мемонад яхел вақт пайваст мекунем и чтобы барои он ки картинаи мо пурра бошад детали картиная дида пайваст карда тасвир мекунем умуман беҳтарин ин як ҳунаре ҳаст бинандагони азиз ки бисёр хеле ки гуфтем ранг омезиши рангҳо умуман як касбе аст ки зебогиро мепарастад зебогӣ аз худ аз ҳама ҷиҳат рангҳоям қонунҳои худаша дорад кадом ранг ба кадом ранг мувофиқат мекунӣ и кадом ранг в итоги давом ба кадом ранг тавлид мешавад аз омезиши рангҳо беҳтарин картошка як дона чандто картошка 4 дона картошка бинандагони азиз дар хона хӯрок худатон омода мекунед вақт мешавад барои омода кардани хӯрок мешавад беҳтарин хуб як бора баъд аз хатми коллеҷ таҳсил намудед дар донишгоҳ бале дохил шудем баъд аз 3 моҳ шавҳар кардем баъд аз дохил шудан яъне донишгоҳ ҷои ба баракат ки дохил шудеду 3 моҳ пас ба шавҳар баромадед бисёр хуб ман мехоҳам ки бинам ки дар он ҷо чӣ гуна аст ҳоло вазъият аллакай тайёр ку бале хуб ман рафтам аз пайи кори худам медонед ҳозир ман пай бурдам яъне ҳамон бе ҷадвал ки ҳамон хатое ки кашидан ҳамаш рост бе ягон чӣ мегӯянд ченкунак ки мисол рост аст рост нест аз ин тараф ба ин тараф ҳамаш рост ҳамаш баробар хуб ана хелистам как раз ҳозир шумо як тасвир кардастам беҳтарин баъд аз ба шавҳар баромадан яъне шавҳари шумо розӣ буд ки касби худа боз таҳсил кунед ва боз идома ҳам диҳед бале шавҳарам розӣ буданд ҳам поддержка карданд ман аввал академически
таҳсилро бо тарзи академӣ бале вале мегузорию баъд аз 1 сол 2 сол омада боз давом баъд давом додам. Соли 2022 тамом кардам. Уже дипломи олӣ бале гирифтам. хуб устодо ки буданд дар онҷа? Буданд мисол нафаре ки аст умуман устоди шумо, нафаре ки нозукиҳои ин касбро зиёдтар ба шумо омӯзондааст? муаллими ман Сайфиддин Шералиев буданд. вақте ки ман коллеҷба мехондам, ҳама нозукиҳои живопис, ҳама нозукиҳои тасвирӣ ба ман ҳамон кас доданд. беҳад ман хурсанд ҳастам ки ҳамон кас ба яъне миннатдор ҳастам ки ҳамон кас мана ёд доданд. бале умуман ҳама нозукиҳоя ҳамон кас ман ба нишон доданд. ман коллеҷа бо дипломи сурх тамом кардам. бо дипломи сурх беҳтарин. бале ин худ як бисёр барои ҳар як шахс ин як дастоварди бисёр чӣ мегӯям, дастоварди бисёр хуб аст ки яъне таҳсилро бо дипломи олӣ, дипломи сурх ба анҷом расонад. беҳтарин. хуб, ана ман картошкаро дуюм маш ҳаст. ман бисёр ҳозир камакак суст кор кардаистудам бинандагони азиз. ку бинем ки ман тезтар ба анҷом мерасонам корамро ё ин ки таъмина исоқова. беҳтарин. ҳоло аввал ҳамин хел аст ки аввал расмро бо қалами оддӣ тасвир мекунем бале ва баъд ранг ба ранг мегузарем. медонед ман дар саҳифаи худи шумо дидам ки шумо дар деворҳо, дар биноҳо яъне тасвирам мекунед расм. ин чӣ аст, яъне душвортар, хурд душвор аст ё ин ки дар он ҷо расм кашидан? фикр мекунам ки дар он ҷо душвортар аст ё ин ки на? не, ба ман расмҳои майда наоборот душвортар, в отличие от деворо. яъне осонтар девор асту? бале, бо ман девор осонтар ҳаст, чем холсти майда. чӣ гуна мешавад? яъне ба шумо пешниҳод мекунанд, расм пешниҳод мекунанд ё ин ки фақат мефаҳмонанду шумо тасвир мекунед? чӣ хел аст? ҳар хел. як хел вақт клиент нишон метиҳад, мепурсанд мизоҷ. мизоҷ. як хел клиентҳо намедонанд с какими запросами они приходят, они знают, что им нужно, но что именно приходится иногда помогать либо подсказывать. камакак маълумот доранду, камакак наздиктар медонанд? тақрибан. бале, точноша намедонанд. баъд камакак ёрдам мекунем, ё эскиз кашида ёрдам мекунем, мефаҳмонем ба кадом ранг, ба кадом размер кашидан дар кор. умуман хобби доред дар зиндагиатон? хобби ман это рисование. любой вақт ҳам касб, бале. бисёр дӯст медоред? Я очень увлекаюсь рисованием. чӣ хел аст? мисол мегӯянд ки нафаре ки бисёр машғул аст ба ин касб, ба касби санъати тасвирӣ, ба ин ҳунар машғул аст, як нигоҳаш ба ҷомеа, ба дунё тамоман дигар хел аст. таъминан фарзандои имрӯз ягон нафар пайгирӣ мекунанд шумо ё ки шавқ доранд ба ин касб? бале, духтарчаи ман бисёр шавқ дорад барои расм кашидан. хуб, хело ҳам хушрӯ мекашад. таҳсил мекунад дар мактаб ё ин ки дар хонаям, дар мактаб? ман медонам ки вақте ки синни соли духтарчам будам, ман ҳамин хел расма кашида наметонистам. ё барои он ки ман ба намефаҳмондам чӣ хел, ё ки он вақт камакак дигар хелтар буд, фикр мекунам. ҳозир вақте ки духтарчам мекашад, постоянно совет мепурсад, куҷош нодуруст, куҷош дуруст. И стараться мекунам ки ҳозир аз аввал фаҳмонам ки вай ёд гирад. Ки медонад, яке вай тоже дохил мешавад ягон рассоми, агар дохил нашавадам, уже всё равно вай метавонад ки уже по правилам гуфтиги. яъне ки як ҳунар аллакай дорад дар худ. бале, аз худ кунад уже метавонад. бале, беҳтарин.
хуб идеал доред дар зиндагиятон мисол нафаре ҳаст идеалӣ ки мисол пайравӣ кардаед дар аввал ба ӯ мисол ҳамин хел аст умуман дар кадом касбе ки набошад аввал ба касе пайравӣ мекунӣ ва баъд оҳиста оҳиста вақте ки нозукиҳои касбро омӯхтӣ баъд оҳиста оҳиста яъне тарзи худат сабки худата баъд пайдо мекунӣ сабк стил мешавад если что рости гап ҳозир сабти худам надорам барои он ки ман бисёр вақт рассомҳои европаро мебинам ё ягон рассомҳои дигар шаҳрҳоя мебинам и ҳама ҳамуно ба ман ҷолиб аст ба шумо аҷоиб менамояд ман наметавонам ягон стили худама выбирать кардан и ҳамун стил қати постоянно кор кардан бо ман камакак осонтар аст не кажется ки ман худама ограничить кардам да ҳамун як стила гирифта ҳамун як стил қати кор кардан маҳдуд кардед слишком ограничить кардагӣ бар ин ман мефурам ҳозир ба ман маъқул ки ман ҳар гуна стила омӯзам бале ва оҳиста оҳиста шудааст ҳаст чӣ мегӯянд шумо муваффақ шуда истодаед аз пайи вақте ки худатонро меҷӯеду сабки худатонро мехоҳед пайдо кунед ҳаст имрӯз муваффақ шудед бале муваффақа ҳаст ҳам сарата мекунам ки чиста копия нашаваду все равно ягон аз худатон бале аз худамам ворид кунед бале и бисёр вақт сарата мекунам ки стили тоҷикимо ҳамунҷа бошад ё ягон сӯзане ягон атласа драз яъне ҳунари миллии худамо бале мо бисёр орнаментҳои зебо дорем картошка бинандагони азиз реза кардем акун мегузорем ба пиёз пиёзам ҳамин хел бо ҳамин тарз 4 кунҷаи майда як хуб чӣ хел рафта истодааст дар он ҷа аллакай ба рангкунӣ гузаштед бале ғолибият ба дасти таъмина мешавад фикр мекунам чунки ана мо нав ба пиёз гузаштему аллакай онҳо ба рангкунӣ гузаштанд беҳтарин хуб имрӯз фаъолияти кории шумо дар куҷо аст ман дар мактаби президентӣ дарс метиҳам дарси нақша муаллимаи нақша синфҳои 8-9 боз кори яъне муаллимаи нақшакашӣ яъне бале зиёд ҳастанд нафароне ки мехоҳанд мисол ягон расм аз шумо мисол чӣ мегӯянд талабот зиёд аст аз ҷомеа ба шумо бале основной кори ман ин рассомӣ аст бале хуб шогирдо ҳастанд ягон нафаре мебиёяд назди шумо ки ба ман омӯзеду нозукиҳои ҳунара нозукиҳои расмкаширо пеш будан ҳозир ман камакак формата дигар кардам ҳозир формати мастер-класс мегузаронам хуб мастер-классҳо яъне мегузаранд бале мастер-классҳо мегузаронам ҳамҷо ба ҳам кӯдакҳо мебиёянд ҳам одамои калоно ҳам одамое ки мехоҳанд расслабиться кунанд хел биёянд тасвир кунанд гап зананд ханданд яъне ҳамин хел аст ҳозир имрӯз терапия бале арт терапия на он ки фақат рассомо ба дарс метиҳам яъне пешниҳоди кӣ буд ба шумо бо ин тарз яъне дарс додан ба одамо ҳастанд ки мастер-класса ягон фирма ё ягон компания тимбилдинга мегузаронанд и ҳамҷа барои разнообразия мехоҳанд ки ягон спикер биёяду масалан яъне дарс гузарад бо дарс гузаронанд бале беҳтарин ихтисосе ки шумо ба анҷом расонидед дар донишгоҳ ин худ ихтисоси худ расмкашӣ буд ороиши бадеӣ буд дар институт муаллимаи нақша ва расм тақрибан чанд сол аст ки фаъолият мекунед 7 сол шуд 7 сол шуд да 4 сол дар коллеҷи рассомӣ и барои он ки ман коллеҷа ба дипломи сурх тамом кардам мана ба 3 курс дар институт гирифтам
и бо се курси дига институт. хуб Тамина, чӣ тавсия медиҳед ба ҷавонон, ба нафароне ки бисёр шавқ доранд ба ин касб, ба ҳунари расмкашӣ? Якумаш аз ҳичи натарсан. Як хел вақт бисёр талабо тарсидани холсти сафед мегӯянд. Вақте ки холсти сафеда мебинанд, мегарданам гирди холст, аз чӣ сар кунам, чӣ хел сар кунам. бисёр талабот метарсанд, аммо натарсану яъне ки тарс аз худ гум кунанд. бале, кора смела сар кунанд. Бале. И бисёр вақт бинанд корои дигар расумоя бинанд, чтобы насмотренность гуфти гапода ва ҳамон фантазия ҳаст боз васеътар шавад. Бале. Беҳтарин. Медонед, ман пиёзро риза кардам, чашмонам пури об шуд. Картошка ва чикор кунам боз қимаро инҷо ворид кунем ё ин ки марҳамат худи шумоам омадед ба кӯмак. Ҳозир мо ина омехта мекунем. Бо қима омехта мекунем. Бале. Аҳа. Проверим. Хуб. Намак, мурч. Намак лозим, мурч, зира, ана зира. Зира. Марҳамат зира. Инҷо ҳозир намака ба шумо медиҳам. Намак, зира гуфтем, як қушуқ зира зиёд аст ва намак гуфтем, а? Бас. Бошад, қайкун як қушуқча шуд. На он қадар зиёд намак ва ҳозир шумо худатон омехта мекунед. Ман дар хонаам худатон зиёд хӯрок омода мекунед. Ман мепазам. Бисёр дӯст медоред хӯрокпазирӣ? Бисёр, да, бисёр вақт пичони мепазам. Наз мебинанд ҳама. Ҳама хонагиҳо. Хонагиҳо бисёр дӯст медоранд? Дӯст медоранд. Беҳтарин. Хуб, ва боз мо интизор мешавем ки шумо як бор дигар ба меҳмонии барномаи мо биёиду. Аз ҳамон чӣ мегӯянд мураббоҳое ки дар хона омода мекунед, аз ҳамон дар мо ҳам омода кунеду мо ҳам кани маззаашро чашем ки чӣ хел аст. Ман кани бинандагони азиз расмро бинам ки чӣ аллакай ранги поёнаш ранг карда шудааст аллакай. Ва медонед ҷолибияти ин ҳунар дар чӣ аст? Ҷолибияташ дар ин аст ки вақте ки расм аллакай кашида шудааст, вақте ки аз наздик меравӣ мебинӣ як чизи дигар, тамоман як чизи нофаҳмо. Вақте ки дур мебиёӣ мебинӣ ки боз дар он ҷа хона аст, дар он ҷа кӯҳ аст, дар он ҷа дарё аст. Асосан расма аз дур дидан дар кӯҳ. Аз дур дидан дар кӯҳ, бале. Аз наздик бинӣ як чизи тамоман нофаҳмо аст. Ранг кардан ҳамои худ нозукӣ дорад, чӣ қонун дорад, қоида дорад? Қонун дорад, қоида дорад. Масалан чӣ хел, чӣ гуна? Агар ранга надониста пайваст, яъне омезиш кунӣ, уже дигар ранг биёд, агар получается ҳам расм дигар мебиёяд, ҳам реализм ба монанд намешавад. Ё ин ки агар надониста омехта кунӣ, ранги ҷазир, ранги коричневӣ ё ранги серӣ омӯхтан лозим, ё ин ки ин таҷриба худ чӣ мегӯяд ба шумо ҳамаи ҳамин нозукиҳо кадом ранга бо кадом ранг омезиш кунед ки ин ранг боз тавлид мешавад. Ин аз таҷриба мешавад? Не, ина ба мо ҳамаи ҳамин нозукиҳоя ба мо муаллим фаҳмонда буданд. Ки ин ранга бо ин ранг омехта кунед? Бисёр литература хондем, кадом ранг. Мо дарси библиотека доштем, онҷо бисёр китобҳои интересне буданд. Ҳамоноя хонда аз ёд ҳамон қонунҳоя аз ёд кардем. Масалан, ягон нафар биёяд ба шумо гӯяд ки ман мехоҳам расмкаширо ёд гирам. Хуб, барои ҳунари расмкашӣ лозим аст ягон масалан ангуштони дарозтар, кӯтоҳтар, чӣ хел аст? Ҳамин хел лозим аст ё ин ки на ягон талабот дорад? Касбро дилхоҳ нафар метавонад? Бале, инҷа ба 99% практика, 1% талант. Як хел одамо мегӯянд ки барои ҳамин касбро омӯхта талант доштан дар кор. Это неправда. Чиба ки ҳаминҷа ба на самом деле 99% бояд кор кунӣ, практика. Таҷрибавӣ гӯем, агар ҳар рӯз расм кашидан лозим аст ё ин ки
бале агар хоҳе ки хубтар ҳар рӯз тамрин ҳар рӯз ақаллан 2-3 соат бояд кор кунӣ. Масалан ман аз чӣ метавонам оғоз кунам вақте ки на он қадар ҳоло аз қонуну қоидаи расмкашӣ аз нозукиёш на он қадар хабар дорам. Мисол ҳар рӯз агар ман расм кашам метавонам ки аллакай соҳиби ҳунари расмкашӣ шавам ё ин ки чӣ хел? Конечно, навык пайдо мекунед шумо. Вақте ки кор мекунед, просто тамошо кунеду кор накунед, шумо ба худ намекунед ҳамин касбро. Беҳтарин. Беҳтарин. Ман бинандагони азиз тавдонро дар мегиронам. Тавдонро дар мегиронам. Аллакай чанд бошад ҳарораташ чӣ қадар? 200 бамонед, 200. потом 180 ба. 200. Баъде ки ҳамаи маҳсулотҳои мо омода шуд ва баъд метавонем ки вориди тавдон кунем. 2 то дорем дар ин ҷо. Ва мехи тунук бояд бошад. Хуб, маромад. Так. Беҳтарин. 2 қисм. Бинандагони азиз, як қисм барои шумо. як қисмаш барои ман рулет, як қисмаш барои шумо. Ина баъд мехи тоб медиҳем, а? Бале. Инаш гуфтем ки аз ман бинандагони азиз. Хуб. Ягон маротибаи пешниҳод шудааст ки мисол дар театр рассом аст, яъне медонам ки ин худ як ихтисоси дигар аст, яъне бо декоратсия кор кардану яъне сохтани декоратсия ва расм кашидан дар театр, яъне дар саҳна. Пешниҳод шудааст ки мисол амихел аз асарҳои театрӣ яъне ба шумо пешниҳод кунанд, асарҳои театриро пешниҳод кунанд ва гӯянд ки ба мо декоратсия лозим барои ин намоиш ё ин ки фалон намоиш ё ин ки ягон ё дар реклама бошад ё ин ки дар чиз дигар бошад. Пешниҳод шудааст? Не, декоратсия шудагӣ не. Як бор бо ман фармоиш буд ки ман тақсимоти кадрҳоро бояд тасвир кунам. Бояд машғул мешидед баъд тақсимоти кадрҳо, яъне дар куҷо буд? Дар филм буд? Дар филм. Ино бояд филма сёмка мекарданд, ҳамун тақсимоти кадрҳоро. Яъне бояд қавле агар гӯем фаҳмотар бошад, бинандагони азиз, раскадровка мегӯям? Раскадровка филма, бале. Бале. Ки фаҳмотар аст фикр мекунам дар байни ҳамаи мо. Хуб, баъд чӣ шуд? Баъд тасвир кардем, бале. муваффақ шудед? Да. Як дона тухм барои боз ҳам бале зардии тухм барои зеботар шудани намуди зоҳирии хӯрок. Бинандагони азиз. Кудам можно белок? Аллакай тавдонам тавсида аст ва интизор аст ки кай мо хӯрокро, яъне имрӯза рулете ки омода кардем, вориди тавдон мекунем. Беҳтарин. Ин барои ҳамун рангаш боз чӣ мегӯям сурхтару зеботар, бамаззатар менамояд. Бале. Тамом. Метавонем ки 180 ба мемонем. Ина мепӯшему ҳарораташа мемонем 180. Акнун хӯроки мо ҳам интизор мешавем ки дар тавдон омода шавад. Ана баъд мегирему маззаашро мечашиму як ба як ба шумо мефаҳмонем ва ба шумо муваффақият дар расмкашӣ. Маромад, ба ҷои худ гузаред ва бинандагони азиз интизор мешавем. ба анҷом расидем. Бале. Ва медонед рулетам омода аст. Интизор аст ки кай ӯро аз тавдон мегирем. Хуб? Шуд. Шуд? Маромад, кани
бинандагони азиз, лаҳзаи бисёр ҳам ҷолиб, ҳам хӯроке ки имрӯз омода мешавад, ҳам ду намуд, ҳам ҳунари хӯрокпазӣ ва ҳам ҳунари расмкаширо имрӯз баҳо медиҳем. Аз яъне ҳунари расмкашии таъминаи сохтбарон. Кани лаҳзае ки дер боз интизор будем ва бисёр ҷолиб аст бинандагони азиз. Оҳо! ин дар ҳақиқат ин бисёр ба ман монанд. Хел дар ин ҷо гӯё ки кабудӣ реза карда истодаам. бале. Беҳтарин ва студияи мо ҳам бисёр амин гуфти гапо аз ин ҷа гирифта дар ин ҷа монда шуда, яъне беҳтарин расм ва ман ин расмро гирифта дар осорхонаи муассисаамон мегузорем ва бо як навиштаҷоте аз номи шумо. Саломат бошед. Кани акнун гузарем ба қисми рулет. акнун лаҳзаи чашидан ҳам расид, лаҳзаи бисёр муҳими барномаи лазиз, чашидани хӯрок ва маззаашро як ба як ба шумо расонидан. Хуб, моро ҳамроҳӣ кунед. бинандагони азиз, биёед акнун чашему маззаашро як ба як ба шумо расонем. Марҳамат, шумо гиред ва чӣ қадре ки гуфтем, имрӯз ду баҳо мемонем ба шумо. Марҳамат, якеаш аз хӯрок ва якеаш аз расмкашӣ. Марҳамат. бомазза. Бисёр бомазза. Ва дар як вақти кӯтоҳ бисёр омода шудем. Хӯрок ва расмам бинед, бисёр дар вақти кӯтоҳ шумо расмро кашидед. Кори бисёр душвор аст, бисёр бояд сабр дошта бошад инсон чӣ қадаре дар як вақти кӯтоҳ бо тамоми нозукиҳое ки дар ин ҷо буд ва бо ҳамон нозукиҳо таъсир кардед. Саломат бошед ва бисёр хӯроки бомазза. Ташаккури зиёд барои шумо, барои таклиф карданатон. Мне очень приятно было посотрудничать с вами в этой студии. Саломат бошед. Спасибо большое. Саломат бошед ва ба бинандагони телевизиони Сафина чӣ таманниёт доред? ба шумо хурсандӣ, саломатӣ ва ҳамеша зиндагии шумо ба хурсандӣ гузарад, ба пурӣ гузарад. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Манам бинандагони азиз аз фурсати муносиб истифода бурда пеш аз он аввал ба шумо саломатӣ мехоҳам. Дар фаъолияти эҷодиятон бурдбориҳо мехоҳам, комёбиҳо мехоҳам ва ҳамеша саломат бошед. ва бинандагони азиз, ба шумо ҳам тани сиҳат, вақти хуш, хонаи пур аз файзу пур аз баракат ки аз нафас кашидани фазояш табатон болидатар шавад. Бинандагони азиз, ва ҳамин хел дастархонатон пур аз файзу пур аз баракат бошад. ин барномаи лазиз бо Отахони Аловдин буд. Хайр, то барномаҳои оянда.